Ассалому алайкум, дӯстои азиз. Ин аввалин кадр аст, ки мо сар мекунем навори худмона аз сафари 5-6 рӯзаамон ба Горный Алтайск, ба аэропорт Шереметьево рафтесем ҳамроҳи команда. Ҳозир бисёри бачаҳо намедонанд, ки ӯро дар Горный Алтайск чӣ интизор аст. Оё фикр кардастанд, ки фақат дам мегиранд, отдых мекунанд, дигар қатишинос мешаванд? Ҳами ҷако. Ҳами дон кия ба даст нишон тед? Ин ҳами акама. Ҳами ака дон боши, намарам ҳами ака. Кори беҳтарин кардӣ, барои ки тихи дара рости кор дуруст. Ҳозир дар аэропорт рафта бояд ҳама бачаҳо ҷамъ шудагӣ бошанд, вохӯрда, баъзе гапҳоро маслиҳат карда, баъд регистратсияро як ҷое гузаштаву тарафи Барнаул меравем. Баъд аз Барнаул микроавтобус қатӣ моро мегиранд, пешвоз мегиранд ака Илҳом. Дальше 2 соат то Горно-Алтайск меравем. Мо соати 5-и саҳар дар Барнаул мешавем, худо хоҳад, иншалло. Барнаул аз Москва 5 соат фарқ мекунад, пеш аст, яъне 5 соат пеш аст. Хай, мебинем, чӣ гап мешавад. А, чатвор, а то. А, се, тамом. На стойка 365 373, терминали С. Дуруст? 102 дарун, дарун дарои магарам. Меход на паса. Куҷо медарем? Бозум вазмин нест, гунҷида гайрохона. На, ганҷидоди хашапушем. Бе, на Як кас успеть накардеста, билетша рейси баъдида перенос кардестем. Алҳамдулилла, ҳама бачаҳо омадан, ҳама 100% гузаштем регистратсияро, мерем зал ожидания. Як кас успеть накард. Парвози мо аллакай оғоз шуд, дӯстони азиз. Ба мо сафари нек, роҳи сафед. Ва шумо низ, дӯстони гиромӣ, агар мехоҳед, ки дар чунин сафарҳо бо мо ҳамроҳ шавед, ҳатман ман телеграм каналро ссылкаашро дар описанияи видео мемонам. Дар он ҷо даромада добавить шавед. Мо он ҷо ҳар вақт сафарҳои худро эълон мекунем ва шумо низ ҳамроҳи якчанд бизнесменҳои дигар ба роҳ, ба сафар мебароед дар сафарҳои ояндаи мо. Хайр, дӯстони азиз, мо аллакай парвоз мекунем. Ваши ремни пристегнуты, столики убраны. Кстати, мобильное устройство надо перевести в авиарежим. Это важно. Посмотрите наверх, пожалуйста. Когда на панели горит табло «Пристегните ремни», вы должны быть хорошенько пристегнуты. Алҳамдулиллаҳ, мо расидем. Илҳомҷон бародар моро пешвоз гирифт. Илҳомҷон беҳтарин бародари мо аст дар шаҳри Алтай. Бисёр бародари меҳмоннавоз аст. Ҳар вақт ки мо меоем, моро пешвоз мегирад. Дар микроавтобус ҳамагӣ нишастем. Ҳаво борон буд. Пас аз 4 соати парвоз боз 4 соати дигар роҳ ба сӯи Алтай. Се нафар аз командаи мо тариқи автомобил аз шаҳри Новосибирск омадагӣ буданд ва мо онҳоро дар Алтай вохӯрдем. Инҳо 3 рӯз пеш аз Тоҷикистон барои иштирок дар ин сафари мо омада буданд. Ташаккури зиёд ба ин гуна бародарҳо. Салому алайкум, дӯстони азиз. Хай, автобашараи мо да аҳамият натем. 5 соат полёт, 4 соати дига дар транспорт омадагим. Ҳама чашмошон маҳкамай. Наконец-то мо дар база расидем, алҳамдулиллаҳ. Чӣ хеле ки мебинед, беҳтарин ҷоро интихоб кардагем барои бачаҳора. Пушт монда кӯҳҳои сар ба фалак кашида, гуфти гапҳо, и тараф газони зелёный. Бачаҳо ҳар саҳар дар иҷа машқи пагоҳирӯзӣ мегзаронанд. Бо ай тараф пушти дарахт сетка ҳаста барои бозӣ кардани волейбол. Ине шерои нар ай Тоҷикистон ба ай мошин қати хеста омадиянд, барои мо дастгирӣ кардан, қандошона бизананд шерои нар. Ҳозир медурем, дар хона нишон метиҳем. Бачаҳо нав даромадан, ҷобаҷо шидан, ҳама ҷоҳошона гирифтан, хирсанд шуданд, ки наконец-то расидем. Дар ин 9 соати раҳ будагӣ яхелош ҳамихе ховолу ховолу, чишмош ҷихидагӣ дуромадан рафтан, ховравӣ. Медуроем ҳозир, хай, мебинем. Ана ҳар як каса хонаошона нишон метиҳем. Бачаҳо чӣ хеле шароит да таъмин кардагим бачаҳоро. Хай, бисмиллаҳ. Ина иҷа хоначаи мо, хоначаи скромный, как кухня будааст. Ман бо якум бор дуромадистам. Хай, иҷа баъзе чизҳои барои шикамча сер кардан дар иҷа, иҷа барои шиштак чахчах кардан, кресла пресла, шароитош маъқул шид, рости гап. Фикри ман ҳамин. Ина иҷа комнатаҳои бачаҳояй, якта комната. Ассалому алайкум. Ина уже як кас, як каса парондиян уже. Ин ака Илҳом айси. Оҳо, и вида, и тараф видиш вообще круто ку. Агар садора шунавидеста бошен, инҷада баҳр гузаштеста. Чӣ ном дора, акаи, река? Катунь, река Катунь меган. Инҷа беседка барои шишта, як чахчах кардани бачаҳо, шашлик машлик, там мангал есть пушти дарахта. Иҷа хонаи хирсай, хонаи хирс. Кадоме агар ягон наказание гирифт, шавқати хирс хоб мекунад иҷода. Шӯхӣ кардем, иҷа баняй. Мерем дальше. Ина иҷа дуюм этаж, комнатаи бачаҳо. Светотон ҳайми. Ассалому алайкум. Ҷобаҷо шудем, нохи ҷо маъқулай, нормальный. Хай, телевизорчаам будай, зиқ намешӣ. О, ина иҷа бо балконча дора, балкон. Ай балкон мешава иҷа меҳмонӣ дуромада. О, бобои Мубориз Ҷамолиддина парондиян. Ҷамолиддина, Ҷамолиддин уже нест. Мубориз, как всегда, ай хафои телефонҳо. Хай, чӣ хел, Мубориз, маъқул шид? Хона чӣ хел? Нормально охи? Природа. Природа ша. Хонаи хирса диди охи, нарушение кани, қати хирс хомирай шав. Бачаҳо ҳамашон расслабиться кардагӣ, дам гирифтаистанд, вале хабар надоранд, ки айпага ӯра азоб интизор аст, азобҳое ки дар ҳаётшон чашидагӣ нестанд ва аз ин ҷа омадагиш яхелаш пушаймонам мешаванд. Ғалтиди чӣ? Барои гуфтам, назана. Ҳести ҷолӣ ба манам, ман ити хоб рафтам. Хел ман 1.5 соат хоб кардагим. Алё, пойдём. Хестен, ако. Ассалому алайкум, субҳ хайр, бобои ҳоҷӣ. Ух, бача, давай, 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 бобои ҳоҷӣ париди. А? Айтанима машқ кунам. Ака, хестем, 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 хестем. Хай, мардум ай хоб хезондем. Ҳозир берун мебурем, тренер омадагӣ ай. Ҳама ба машқ. Ин аз рӯи программа аввалин рӯзи мо аст, ки интенсивно мегзарад. Дина рӯзи хеле расслабоня буд, бачаҳо ҳама бефара буданд, як касша хоб бурд, як касша хоб набурд, қариби бегаҳ хоб бурд. Хеле ҳама чашмо барам кардаги, сародам. Мо мардума ғам надодем, ягон программа набуд дина. Ай рӯз, ай саҳар программа сар шид. Тамошо кунед. Это Андрей Анатольевич Корчуганов, наш тренер, заслуженный тренер Республики Алтай. Здравствуйте, Хабиб. Приятно. Очень приятно. Как настроение? Ну, Всё все отлично. отлично, как посмотрю у вас. У не всех отлично, наверное. Всем доброе утро. Приветствую вас на земле Горного Алтая. Кто ни разу не был, Надеюсь, сразу увидите все красоты наши. Единственное, погода немножко подкачала. На эти 5, да, дней у нас? На 5 дней я ваш инструктор по спорту. Более 20 лет я занимаюсь боевыми единоборствами и также физподготовкой. Делаем 10 прыжочков. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 9, 10. Отжались. Бросили вперед. Отжались. Бросили вперед. 3, 4, 9. Что чувствуете? Мо ҳар рӯзам хеле машқҳои пагоҳи рӯзӣ мегзаронем. Имрӯз бошад, дар охири машқи мо кам-кам борон борид, вале мотиватсияи бачаҳои мора ҳеҷ чиз намекушад. Ирӯз плано монда поездка в Чимал. Чимал, гуфти Шодон, перевод ку? Перевод: як деревняи хушрӯтарин дар республика Алтай. Баъд аз Чимал рафтан, насиб карагӣ боша. Там что там, мосты? Там мост, там исторические места. Да, там старый ГЭС, недостроенный, с советских времен. Ага, большой, знаменитый, да, такой, по-моему? Да. Дальше следующий маршрут у нас будет на Арактойский мост. Очень живописная дорога. Сам мост внесен в топ-10, как сказать, туристических мест Республики Алтай. Достопримечательность Алтая, да, короче. Да. Там очень красиво, и по дороге мы посетим также пещеры. Субҳаналлоҳ. Ударился. Тамом шуд. Здесь решаются старые проблемы. Ага. Рождаются новые проблемы. Не, реализуются действующие вопросы, рождаются новые идеи. Омодагимон бега сар ҷамъ будагӣ, бега сауна мисол. Да, баня. Утром и чизарат буд, ҳозир ҳама гапи авая ки вообще неожиданно шид, хали завтрак ҳама бо суҳбат кардагӣ. Иншалло, ки зури бад мешавад. Беҳад хуб мешавад. Диққат, дӯстони гиромиям! Бо хурсандии зиёд ба шумо хабари хушро аз ҳамин лаҳза эълон мекунам: клуби соҳибкорони муваффақи тоҷик кушода эълон шуд. Шумо метавонед, ки дар телеграм каналаш дароед, дар он ҷо обуна шавед, бо тамоми соҳибкорони тоҷик шинос шавед. Дар он ҷо соҳибкорон ҳастанд аз тамоми гӯшаву канори дунё: дар Садовод, Южные Ворота, Люблино, Фуд Сити кор мекардагиҳо, касе таксопарк дорад, дигаре парник дорад, як кас чойхона дорад, як кас ферма дорад ва тамоми намуди дигар бизнесҳое, ки тоҷикон он корҳоро мекунанд, он бизнесҳоро метавонанд дар ин ҷо ҷамъ шавем. Мо дар тамоми шаҳрҳои Россия вохӯрӣ бо иштироки соҳибкорҳо мегузаронем. Якдигарро мешиносед, аз якдигар таҷриба мегиред. Дар он ҷо программистҳо ҳастанд, дизайнерҳо ҳастанд, хулоса, тамоми ҳунармандҳо, тамоми нафарҳое, ки беҳтарин ҳастанду тоҷик ҳастанд, дар он ҷо ҷамъ мешаванд. Ссылка дар описанияи видео аст. Дарои, дӯстони азиз, то ин ки дар ҳамаи маъракаҳои мо бошед, якдигарро дастгирӣ кунед. Ва мо дар оянда нақшаҳои хело бузург дорем барои шумо, яъне ки шумо аз ҳар кунҷу канори шаҳрҳо бо якдигар шинос шуда, партнёр мешавед, ҳамкор мешавед. Хулоса, нақшаҳои беҳтаринамон зиёд аст. Бо дастгирии шумо як ҷоя, худо хоҳад, мо пеш меравем. Аллакай аз рӯзи аввал Горно-Алтайск ба бачаҳо хело писанд омад: дарахтҳои зиёди сарсабз, боду ҳавои тоза, чӣ хеле ки ба забони русӣ мегӯянд, насыщенный кислород ва дигар чизҳое, ки ба бачаҳо хело писанд омад. Аз рӯзи аввал ошиқи Алтай шуданд. Ну, удачной охоты, сталкер. Потом нормально шуд. Якум бор ҳамин дилам ки мебурд. Ҳавои меша, эхе бояди ба ором меша. Есть такой момент, что вот в жизни бывает первый раз какие-то новые вот эмоции. Ҳамаи мавзӯе ки буд даами сафари мову даами отдыхи мо, ҳамаш барои мо якчизӣ, яташ бародариро ишон дод, ятаигаш гуфти гапҳо, опыти профессионализми як бародари дигараву ҳар як чизи худаш ба гуфти гапҳо, ҳар як чи, ҳар як этапаш ба мо як дарсӣ ба худмон гирифтем да. Арзон намонад. Одеваться сделал? Одеваться сделал. А то я замерз. Что ты сделал? Вот сломал. Пуш, пуш. Сломал. Я себя сломал. Ты сломала. Кнопка сломал меня. Рӯзамон хело хуб гузашт. Ҳам борон буду, ҳам афтоб, ҳам ҳаяҷон буду, ҳам тарсу, ҳам завқи зиёд. Бегоҳ шуд, мо ба хона баргаштем. Сари миз нишаста хело суҳбатҳо оиди бизнес нағз гузашт ва дар охири суҳбат бо бачаҳо як бозӣ ҳам кардем. Сиву чанд сола шудагем, ака, бозиое кишид, суҳбатҳое шид, ки дар ҳаёт якум бор дидем, вохӯрдем да, ака, бениҳоят зуд гап неста. Хато кардӣ. Майли, хато. Олим. Хато менӣ, хато мекунӣ. 30 секунд дорӣ. Чорта бардор. Чорта, чорта. Олим, худатама. Ҳамо, акам. Всё, палец вверх, акаҷамо. Yes. Yes. Ҳамин ҳамин набошам, бумагада. Эбу ном занам ами рамона. Шуморо муваффиқ нест. Шуморо ба мафия дакша. Ака, ҳамин чилка дуруст кун. Навбати ма? Чилка ҳамин дуруст. Всё, поехали, да. Чилка дуруст кун. Бридем, короче. Тише, тише. Оз бе навбати Борис, палец вверх, палец вверх. Ты доктор, бо чӣ ту маро доктор? Ман туро айди намешиносам, мегум, ту маро гав. Я чи мегам, ман Лечение кун. Даҳ каса киш. Олим. Чётко кари. Брат, Узава ях худаш мон. Это гапот медона ки то меша. Ҳама киштен ами ях худатон монде. Ман мардака 200% убирать кард, магар мафия мешид, ман уро убирать кардам. Ман я кай мадам ки мафия нест. Последний слово ман, акай Эраҷ, инами мара ҳар янамира доред. Акай Эраҷа, инами акай Эраҷа якум ами марака бардоред. Время истекло, наступает ночь. Все, наступает ночь, все. Город уснул. Город уснул. Город уснул. Город уснул. Вышедший из игры без эмоций. Просыпается мафия. Мафия проснулась. Мон я бором. Яктотон мебишам. Борис би панҷ та шидо. Яктотон мебиша, яктотон чӣ мешам? Ҳа биё ку буро чи? Мафия. Мардака қати ин марда. На. Доктор ки будай, доктор ки. Девона бозӣ кардем. Игра просто супер. Полно эмоций, братан. Мубориз хуб фребтон кард. Муборизанам хеле Безор кард ку. Мубориз, мунтихаб кунам ҷора. Ина ёфтум шака. Город проснулся. Город не может проснуться. А походу мафия убили всех сегодня. Утро доброе. Как настроение? Все отлично. Все круто. Ну, это что, как у вас? Что, народ? Все, Будем вставать? Да. Ромадан мегирем. Субҳи тиллоӣ ба хайр. Хез. Анҷам шагардам, бизан. Он шланс хати бизан. Шланс хати. Хема дранги ту миллиардер бошу, вообще хона намерам. Хез, хекин тренер меёра. Ман надодягум. Хез, хе об ё. Сормедия, ана худ там чё-то ховари ту. Black America. О, хеси, Сормедия, хес. Вставайте, ребята. Ҳало чайким ҷо омода мо як қадам роҳ нахистем айхо. Ин рӯз дуюм рӯзай почти 50% зиёди бачаҳо ҳам хеле тамбалӣ кардистанд. Дар сарошон курпаро бори хеле сек мепешонанд, бедоршон мекунӣ. Бози об қати мерим. Всё сделаем чётко. Бобои Борис, бобои Ҷамолиддин лапҳои нигоҳ дора. Тренер нигоҳ дора. Нет, Борис тамбала, то имрӯза хоб меравам. Борис, акаи Ҷамолиддин. Пойдём, ребята. Акаи Мустафо тезтар хезем. Бародарро, бародарро, тренер омодаи дар пои нигаҳмон кардеса. Камера шумо бачаҳо хезен. Бобои қорӣ. Ассалому алайкум. Я ҳаворо би кайф мекунӣ. Субҳ бахайр. Истироҳат мекунӣ. Ҳаво. Субҳи Алтайам хеле базебай. Чистый снаряд. Вопросы есть? Никак нет. Жалобы, предложения? Желающие уйти домой в кровать обратно? Нет. А вот этого. Он, к сожалению, платный. Уйти обратно. Главное, не последний. Раз, два. 16. Спинку выше, таз подняли. Два. На выдох. Как ты говоришь? Ҳаме як даст агар як кулак ҳамаш якҷо боша, иншаалло ки мушт мешавад. Ҳар як агар як хеле боша, моро мешикананд, фир метиҳанд. Барои ҳамон иншаалло ки агар ҳам хеле вохӯриҳо бисёр шава, бар ман мутмаинам ки иншаалло бародарон бо ахвати бизнес, ахвати торговляшон бо бисёртар мешавад, бахчон як чиз дига меомӯзад. Топ ба желание бачако омлет, завтрак. ҳамин шахс амалиёт кардаса, ёрдам кардаса. Омлет называется нежный. Пас аз хӯрдани субҳонаи бомаззаи бародарамон Абдураҳмон мо ба роҳ баромадем ба сӯи рафтинг ё ин ки сплав мегӯянд, ё ин ки ба тоҷикӣ гирем қайиқронӣ. Дар ин ҷо моро ду то инструктор мунтазир буд, моро пешвоз гирифтанд, якчанд қоидаҳои рондани қайиқро нишон доданд. Ин лопаткаҳое ки шумо мебинед вёсла мегӯянд, чӣ хел дуруст қапидан дар кор, чӣ хел дар об задан дар кор, ҳамаашро нишон медоданд ва чӣ хел мустаҳкам доштан дар кор, ки дар волнаҳо аз қайиқ ба даруни об напарӣ. Дар хушбахтии мо яке аз инструкторҳо тоҷик будааст, Рустам Ако, беҳтарин. Ташаккури зиёд мегӯем ба он кас. Ва пас аз фаҳмонидани ҳамаи қоидаҳо мо қайиқҳои худро бардошта ба лаби дарё омадем ва аз ин ҷо сафари 5 соатаи обии мо оғоз шуд. Че, как ощущения? Ощущения мощные, братан. Какие? Супер. Ты про каких из них? Да про все, которые есть. У меня все, что было, не было. Ну, остаться жить здесь. Эмоция ногуфтания. Беҳад. Форид? Ганда махкул. Ганда зур. Зур. Рустам, Ҳама нахс, бачо, супер. Бо биёе. Холодно чуть-чуть. Но зато эффект был бомба. Чуть-чуть прокатились. Прокатились? Акай Хабибулло? Ха, бабай. Ами киштида кун хе похати мемонум ками лақат мекунум пардесия. Ҳамара ғалтондум. Охир да хино партофтум. Худат форид охе? А? Худат форид? Зур? Кайф. Супер ая. Ира да дуи об тела кардам бурмад. Неожиданно тела кардам фаҳмидӣ? Охирро об дуромад, бо хесам каска пур ёбаку об тамом намешавад. Акай Ҷамол, город проснулся. Ту фикр мекунӣ, ки мафия аст? Город проснулся. Э бача, э бача, соат 10:30. Соат ним такам 11. Газель. Давай, давай, давай. Соат ним такам 11. Акай саманда. Соат ним такам 11. Город не может проснуться. А походу мафия убили всех сегодня. Шериф, чем ты занимаешься, шериф? Мафия убил всех. Мафия всех убила, ака. Проснись, пожалуйста. Ака. И походу шерифа тоже убили. Убийца мой. Мафия, ама киштай дромадан хобам. Иҷи бачаҳо рес хестан, баня давидан. Ба баня чизе дорам. Хоб шидай ама? Кроссовкаам хоб шидай? Не, кроссовки берун дигони дарун дига хоб шуд берун. Зур шидай да? Не то баруна брем брош котам. Чё, брат? Баня, ама кроссовки қоқ кардистай, либос. Дина сплав дамамон тари об шида будем. Дина сплав дамамон тари об шида будем. Қоқ нашидай ку. Имрӯз насиб боша. Бачаҳо без тренировка дам гирифтан. Имрӯз ё асаборӣ меравем, ё квадратсикл. Моро огаҳ карда буданд, ки пас аз рафтинг ҳамаи мушакҳои бадан дарманд мешавад, вале мо аз он ҷо омада бо тавсияи худи ака Илҳомҷон баня кардем, ки бо гуфтаи онҳо дарди мушакҳоро хело бартараф месозад. Вале ба ҳамаи ин нигоҳ накарда, саҳари барвақт мо соати 11 аз хоб хестем. Ҳамаи ҷо дарманд, мардум аз ҷояш намехезад ва ин чиз сабаб шуд, ки мо машқи пагоҳи рӯзиро дар рӯзи сеюм аз даст додем. Дӯстои азиз, хеле ки дар видеоҳо чанд бор айдаҳани нашунавидем, Манжерок, Манжерок. Вот он ҳам як горнолыжный курорт Манжерок. Иҷа гостиницаҳо ҳастанд, ки метавонед семейный биёед, команда қати биёед, ягон номер гирифта ҳаминҷо отдых кунед. Дар иҷа тропа здоровья мебуред, баландӣ, канатная дорога ҳаста, чанд намудаш, маҳкам, шишагӣ, открытый. Баъд ҳаминҷа дальше дигар ҷоҳо, дигар ҷоҳо барои отдых рафтан ҳар намуди отдыхҳо ҳаста. Тарзанка ҳастай, боло мепартои, ощущение нормальный дора. Дигар намуди качели мачели, хеле чизои кӯҳиву, баъд квадратсикл ҳай кардану асп саворию. Иҷа кӯҳай, иҷа заводу фабрикаҳоро максимум кӯшиш мекунанд, ки накушоянд, барое ки ҳамин боду ҳавои тоза боша ҳама вақт. Кстати, ина и гостиницара ӯ сол моҳи август омада будем, нав нав сохтеста будам. Инам хеле стройкаҳош рафтеста буд, чӣ хеле қафода мебинем, нам хеле буд, уже сохтиянаш. Иҷа Манжерокай, касе намедона, горнолыжный курорт Манжерок. Бизанед ютубда, меброяд, расмҳоша мебинем. Амиҷоз як номери ай ҳама арзонаш 35 000 рублей меиста, самый дешевый номер. Смотровую. Акай Фатидин. Со стаканчиками нельзя. Нельзя? Беҳтарин ҷой. Мо тасмим гирифтем, ки ҳар сол ташкил кунем, ҳамин хел бачаҳо биёянд, роҳат кунанд, ҳамин хел бачаҳо якдигарша бишиносанд. Ҳар шав бачаҳо суҳбат мекунанд, дар масъалаи бизнес гап мезананд, ки чӣ таҷрибае ки дора, ба якдигариш метиҳад таҷрибаҳоша. Команда тақсим кардагем бачаҳоро, баъзе вазифаҳое метиҳем, ки командная работара бачаҳо меомӯзанд, ки чӣ хел дар команда як кас кор накунад, агар остальные азоб мекашад, чӣ хел команда а як кас зависимый. Масалан, дина вақте ки мо дар лодка будем, ҳама бачаҳо вай ҳай мекарданд. Агар ки мисол ҳар хела бизананд, ҳаму ҳар кас ҳар хел ҷон кандан гира, агар як кас ихе мекуна, лодка истоб мекунад, бо вайш мекуна, бо истоб мекунад, лодка рост пеш намерава. Бизнес ҳам ҳамияй. Вақте ки ҳама ба маслиҳат кора пеш намебара, ҳама ҳар хел кор кардан мегира, бизнес дар як ҷо меиста, фақат ҷимидан мегира, халос. Прохладный, да, это? На самом деле. Не, нормально. Нормально. Просто супер. Супер. Эмоция хеле ба забон гуфта намешавад. Инҷа бояд биёй. Биёй ба мефаҳмӣ. Ҳамон сурат гирифтан, чӣ чӣ мозги фикр дар мо ҳама ҳама дар рӯ пайда дар фикр кардетон сурат ҳама дар ҳамон. Кадоми ягон Хеле авқоти бамаза бихӯра, бидави биёй. Аму дега ҳада кинем, брат, монеша оли заказ карги масалинаша мебиёрем. Угол брезем було. Просыпается город. Просыпается город без человека в красном. Пусть человек в красном откроет свою карту. Кепка дорад қинай дидани журики мафдон гидети гуфт омад баъд дид. Ака, аби ман аввал ту ягон бор гуфтам. Хай, ман қасдгирӣ нестам. Ман нафаҳмидӣ, баро қасд намегум. Ҳозираштам на, ҳозираштам на, иними ҷо омад, иними ҷо омад, баъд дид ки та инҷа ту кира интихоб кардӣ, гашт рафт. Ман душмани ту нестам, ман просто медонам ки рафт. Ту нафаҳмидӣ. Бояд вазифаамро иҷро кунам. Ман дар ин гап хеле не ки туғрӣ гуфта, не, бахда туғрӣ гуфтаистанд, да, хеле гапош туғрӣ ранг да, да чи. Бисо баромад кардеси, бисо баромад кардеси як. Не ки Эй, ҳамин гап мара бигире. Ҳамин гап мара бигире, мардак бори як. Кор надорам, хай. Баъд аввал кӯмак кунед, хези мерам. Мардак бори бегум. Ина баъд аввал ман хези мерам. Все? Все. Да. Баъд аввал ман хези мерам ай бозӣ биё. Сядьте здесь, сядьте здесь. Засыпает город. Нет, подождите, подождите, подождите. Да, подождите. Подождите, подождите. Проснулся шериф после того, как мафия расправилась с одним из мирных людей. Проснулся шериф, вот этот вот человек, поймал и мафию. Поймал вот этого человека, и он просит открыть его карточку. Кор надореш мо. Открой карту, покажи, кто ты. Ко? Чия? Дон. Он поймал. Акай Ҳабибулло нисбати акай Саид хато кард, акай Саид нисбати Ира ман ҳамара майда. Мара ҳама бак ина чишмо ма ҳуй мекунам ку ҳама чиликошона сини ки мекунам. Акам фақат гап просто ман Чима мара киштӣ ту? Дом буди охи. Ман чи ба фикри шуморо Ягон кас мара подсказка надодай туда. Ман охи просто хитса кардам. И мега хато мекунад ку то что мега ку ба ба хидо хали жулики намекунам охи. Рост. Ку мега ман стоптови нестам сини ику ва рост шо гуфтеста. Хали жулики накардеста одам. Ман ҳамин қадар фаҳмидам ака. Ай вообще бисо гап мезанам инҷа да хап кана. Чима мара киштӣ? Охи нигоҳ мекунем, охи нигоҳ мекунем, нигоҳ мекунем, дар мушем. Дигар химшам будем берун нест. Все, молодцы. Спасибо за игру. Всем всего доброго. Спокойной ночи. Ассаламу алейкум. Акай Мустафо, субҳ хайр. Ака, хестем, соат такам нӯҳ шид. Ассалому алейкум, субҳ хайр. Бачакҳои азиз, бародарои азизи гиромӣ. Хестем. Акай Самандар, акай Муҳаммадҷон, акай Абдураҳмон. Соат ним такам даҳ. Хезед, бачаҳо. Тренер нигоҳ кардесай поёнда. Хестем, хестем, хестем. Биёма 10 борнам, биём, акаҷон. Шери нар хести дар худат садқа хе. Шери нар хест, хест, хест. Соат 10 шид, хес. Хедар дилу ҷигарат садқа додарам. Бобои Мубориз, бобои Ҷамолиддин. Байрақ наверх нестай. Ҳозирашда внизай. Хести. Бобои Ҷамолиддин. Всё, мерим. Инҷа ҳама хестагику. Инҷа хонаи хидмат да охи. Инҷа хонаи хидмат, май. Одамои шорхо, мардакҳои ба ақл. Дар акам садқа мешавам. Яъне акамда садқа мешавам. Шери нарай. Мафия. Мафия. Кого убили еще сегодня? Я. Намефурае. Ба ҷои саат тезара ҳуй кунӣ. Ҳуй рӯя хонатон. Хести. Ҳоҷиолим. Мафия. Дон. Карлеон. О, и хато кардем ку, ҳоҷиолим набудай ку, хе-хе. Мотоцикл. Мотоцикл. Да дотарам садқа мешам. Ба дублёнка хованигаш ки хез. Дигар кор надорем шумо. Хести. О, yeah. Форс. Дорогой Форс. Вставай, пожалуйста. Исор Медиа. Дай куртка и женский цапка курпат. Хез. Сырғаби чӣ пӯшида хомера? Хез. Фея мепӯши хомера, я? Хей, тренер омадагай, некрасивая берун эсида ждать кардиса. Эй, и ба онар ки чуғам додиса. Охи, кадом шай? Не, не, ака. Амҷа? Тамом, ҳамин ки қадимаш накард. Хез. Кем тунести мегам, ава ча ҳамкурс нест, эй ҳамкурси ма еси чо. Медонӣ ки ман дар саҳро хеса маш мекунам. Не, яка, хеле. Ҳар сар хеса маш. Э, боло чанд кас бона карда буд, ози нему нестен, хез, да единого амара мехезанам, хез. Охе туи хе дер мехези, ту конечно зан намегири ба, тура ки мегири ба яҳор, хез. Братан, зачем? Такие дела делаешь. Одеваться сделал? Одеваться сделал. А то я замерз. Что ты сделал? Вот сломал. Пуш, пуш. Сломал. Я себя сломал. Ты сломала. Кнопка сломал меня. После сплава мне месяц не отдуваться. Эва чаоли. Ту бачаи шорховие урӯз ай боло будильник зада, ай бологиҳо ягон кас ай хона нахестай. Ай миҷа хез, ай рафтай, будильника куштай, омадай хобай бо обратно. Ма нафаҳмидам. Одам раҳмат, касе мара бор карда, мурда бохе. Красавчик. Така, така, бло. О. Ба ёфте хила, наёфте хила. Э, видео дар ҳами ҷанҷол монтуш нашав ту. Ҳаворо чӣ намехези, я нафас трубкаши. Инҷа давози бачаҳо дина тамбалӣ кардан. Тренер омад, немиҷа як соат истод, ягон кас ай хоб нахеста, гашт бирафт. Гуфт ки ирӯз хай машқи двойной мекунем. Ирӯз намедонам бо чим чи хеле приспособлениё қатиш оварданиай, бачаҳоро аз души азоб доданиай. Ака аҳволшон ирӯз бадай. Выше уровня глаз зарываем. Два. Три. Так, все, на сегодня все. Прошли с ребятами небольшой тренировочный цикл. Каждое утро мы делали небольшую зарядку с элементами единоборств. Все тренировались здорово, классно. Есть у нас позитивные ребята. Заряжали энергией меня, заряжали всех других здесь. Думаю, все прошло неплохо, несмотря на все сложности, практически не спали. Работали, на зарядку выходили, а тренировались. Максимально сделал каждый все возможное. Было приятно поработать. Надеемся, что в будущем году еще приедет. Сделаем еще больше интересней. Всем здоровья. Тот же китом бапеш. Красавчик. Ганда монда шиде, на? Ҳаётимда якум перчаткави. Ягона чойхонае, ки дар тӯли 7 рӯз бачаҳои мо истифода мекарданд, чойхонаи бародари тоҷикамон Рустамҷон буд. Хӯрокҳояш хело болаззат, меҳмондорӣ дар сатҳи олӣ буд. Ҳамаи нафароне, ки ба Алтай меоянд, ба шумо ин чойхонаро тавсия медиҳем, ҳатман як назар кунед. Ман организатори на местности. Якду корҳое ҳаст, ки ман ҳавай корҳода недоволен. Не ки впредь, в будущем и корҳо мо исправить карда. Нағз мекунем, нағз карда бо оддихон нағзтар мешавад. Муҳаммадҷон, да, квадроцикли Но? Акай Хабибулло? Все здесь, брат, все уже здесь. Лучше перед препятствием сбавляем скорость. Дистанцию держим 10-15 метров во избежание столкновения. Ҷамолиддин дармон. Эй! Задний зан. Ақиб зан. Застрял, сейчас посмотрим. Нету, поэтому все равно. Ой. Ҷамолиддин рӯз кард. Ҷамолковӣ. Оҳ, сағира. Оба гуфтам. Вот Ҷамал. Вот Ҷамал. Оста, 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 мепара, мепара, оста, оста. Оста, оста. Оста, гузарем. Ҷамолиддин эвакуатсия кардистан. Акай ӯ муафто. Вовремя, как всегда, гап нест. Бояд гирам ки ба фикрам. 30 000 маълум не. Своих не бросаем. Умед застрял, умед. Сағира без приключений намегарде, Ҷамол. На наш подъездной путь прибывает состав с техникой и запчастями. Подготовьте фронт разгрузки. Ака, чӣ комментировать мекунӣ масъалаи мавзӯи? Гуфта намешавад. Официально кайф. Ин ҳамин Ҷамолиддинае. Да ҳамун Ҷамолиддини худмон. 10 сония пас мо Ҷамолиддинро аз даруни алафҳо ёфтем, вале аспша боша 1 километр дуртар. Оҳ, Ҷамол, оҳ, Ҷамол. Окай мубориз Традукова. Баъди хеле давондан аспора дам додем, ҷанваро чаридестанд, Ҷамолиддинам ёфтем соқ саломатай ва чӣ хеле ки мебинен, аспшам нав кардем. И аспи Ҷамолай, дигар скоростош намеғалтад. Мо и аспи клетара дар шодон додем, ки бозӣ кунад. Ва. Ғалтиди чӣ? Барои тура гуфтам назана. Хел ман партофтам, гуфтам тура назана, дидӣ? Той бахтам. Чета поле бурдем. Ҳаминча ғалтидам. Дар ин рӯз, дӯстони гиромӣ, мо ҳам квадратсиклро ҳай кардему ҳам аспсаворӣ. Рости гап, хело хело роҳат кардам бачаҳо. Дар баъзе ҷойҳо аспро медавонданд, дар баъзе ҷойҳо баъзе шӯхиҳоро мекарданд. Ман фикр мекунам, ки агар шумораи мо 15 нафар не, аз инам зиёдтар, 20, 30, 40 нафар бошад, боз ҳам хубтар мешавад. Чӣ хеле гуфта гузаштем, мо клуби худро аллакай кушодем. Марҳамат, дар он ҷо даромада обуна шавед. Аз ҳама хабарҳои клуби мо, ки барои бизнесменҳои тоҷик дар тамоми дунё мебошад, метавонед он ҷо огаҳ шавед, дар маъракаҳои ояндаи мо иштирок кунед. Мо на танҳо экстремальный отдых, балки ҳар шаб дар он ҷо мо мозговой штурм оиди бизнес мегузашт. Бачаҳо менависонданд, таҷрибаҳои якдигарро мегирифтанд, партнёр шуданд. Билохира якчанд нафар партнёр шуд дар ҳақиқат, ва мо хело як успешный гӯем ҳам мешавад, бо як рӯҳияи баланд ин сафари худро ҷамъбаст кардем. Худовандро сипосгузор ҳастем, алҳамдулиллаҳ. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.